якумин автомобили тоҷикие ки номаш ба хоҳиши шумо иваз карда шуд. Пешвоз гиред. Тоҷ. мо на танҳо номро, балки таърихро аз нав менависем. ман аз хурдӣ орзу доштам ки ватани азизи мо автомобили худро дошта бошад ва ҳар як хати ин нақшаҳо як қадам ба сӯи он орзуст. ман аллакай логотип ва тарҳи аввалинро кашидаам, ҳарчанде ки кор ба охир нарасидааст, вале мехоҳам ба шумо нишон диҳам. ман медонам ки ҳоло профессионал нестам, барои ман нав оғоз шудааст ва ба ҳамин хотир мехоҳам ба чин рафта илми муосир инженериро аз худ кунам ва орзуи на танҳо ман, балки тамоми Тоҷикистонро амалӣ гардонам. ба саҳифаи ман обуна шавед, лайкро гузоред ва бо ман роҳро оғоз кунед. видеои навбатӣ дар бораи мошине мебошад ки мепарад ва ҷаҳонро ба ларза медаронад.